бинандагони гиромӣ салом. Нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро бо муҳимтарин хабару гузоришҳои ҷиноятӣ манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Моҳрухзор Таваллузода. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати барнома. бадахлоқ ҷавонзанро ба қатл расонид. ҷиқидаму маҷбур дам кор макадам. Санга гиртам анамса ду тазадам. муноқиша ва корзанӣ дар шаҳри Ҳисор. Уста аҷош хез чакати дар я задам гирифтам. пойгаи ронандагони мусофиркаш дар пойтахт. ду нафар ҷавон худро маъюб нишон дода даст ба талбандагӣ заданд. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.